ҳадаф аз қабули ин қарору мубориза бо кори пинҳонӣ. ман рафтам проверка кардам, тоза гуфтам ва бо дараҷа нависондае ки дар душанбе гуфтан запрети. бале ҳеҷ чиз ягон мушкилӣ надорад барои бо худтон бурдан. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигузоред. касое ки мехоҳед донистан шумо аз Россия запрет доред ё ки не, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверка мекунам. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. шаҳрдори Санкт-Петербург дуввумин шаҳри калонтарин дар Федератсияи Русия кор кардани муҳоҷирон дар бахши хидматрасонӣ курьерро то охири имсол манъ кард. бар асоси қарори волии Санкт-Петербург расонидани ғизо ва тамоми намуди молу барои муҳоҷирон манъ мебошад. ба соҳибони ширкату корхонаҳо дар ин шаҳр дастур шудааст ки то 3 моҳи оянда ин қарорро иҷро кунанд. яъне ки дар шаҳри Санкт-Петербург доставка кардан ба ҳайси курьер кор кардан манъ шид. ин чизо временно гуфта намонад то моҳи декабр мебошад. мақомоти Санкт-Петербург ҳадаф аз қабули ин қарору мубориза бо кори пинҳонӣ беҳтар кардани хадамот дар бахши калорасонӣ то таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони Русия пеш аз ҳама ҷавонон ва донишҷӯён гуфтанд. расонидани молу курьер як кори даромаднок барои муҳоҷирон гуфта мешуд. ба гуфтаи ширкатҳои хидматрасонии курьерҳои Санкт-Петербург ба шаҳре табдил меёфт ки курьерҳои он дар Русия назар ба ҳамкоронашон дар дигар шаҳрҳо пули аз ҳама бештар кору фаъолият мекарданд. яъне ба ҳамин корхонаҳо, ба ресторанҳо, ба тамоми ҷойҳое ки таъмин ба ғизо мекунанд, ба хӯрока мекунанд, дастур ва супориш дода шуд ки мисол қатъиян манъ карда шавад қабул кардани муҳоҷирон ё ки заказ додан ба муҳоҷирон дар ҳамин бахшҳо. дар ҳолати кору фаъолият кардан, идома додани кору фаъолият ҷарима таъин карда мешавад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва қонунгузориро хуб риоя кунед. касое ки мехоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, номере ки рӯи экран мебарояд занг бизанед. границаи Қазоқистон мебарад бо нархи арзон ва ширкати боваринок. як нафар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир ҳаст ё ин ки не? не, аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. як нафари дигар нависонда: бародар, ман дар Тоҷикистонам, паспорти ман 1 соли дигар срок шумонда. паспорти нав бигирам, рафта метонам? раҳмат барои эҳтироматон. зинда ва сарбаланд бошӣ бародари азиз. дар ҳолате ки паспорти нав мегирӣ, ҳамун паспорти пештараша ҷои срокша ё ки хича як сурат бигӣ, дар ҳолати сафар кардӣ пирсанд ки барои чӣ паспорт алиш кардагӣ, то ҳамин чиза фаҳмонда битонӣ ки аз сабаби кам мондани муҳлаташ буд. драгнова нависонда: ассалому алайкум бародар, ин савол бори дуюмай ки менависам. соли хонише ки 4 сол буд, 3 сола шуд, 3 сол буд, 2 сола шуд. ин фақат дар коллеҷҳо дахл дорад, донишгоҳи олӣ дахл надорад? не, дар донишгоҳҳои олӣ дахл надорад, дар коллеҷҳое танҳо. тамом бародар. як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака, тақрибан 1 моҳ пеш савол додам. мара гардондан аз Замадедова. шумо гуфтен шуғли аҳолӣ Душанбе равем. ман рафтам справка додам, тоза гуфтанд. шумо гуфтен ки агар тоза гӯянд равем. ман рафтам вале гардондам. аз Душанбе гуфтан запрети. ҳамин шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе ва худат гуфтаисай ки ман рафтам проверка кардам, тоза гуфтам ва бо дараҷа нависондае ки дар Душанбе гуфтан запрети. саволитона ман чӣ хел гуфтам? як бор худат ҳамин саволи додагӣ тафикр кан. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, ҳамеша зиндаву сарбаланд бошӣ. ба ҳамин саволи ман ҷавоб медодем. октябр депортатсия кунанд, дигар ягон роҳ барои кушодан депорт надорад? пешакӣ раҳмат бародар. не, мутаассифона надорад, ба хотире ки муҳлат додан ва иҷозат додан ки қонунӣ кунед ҳамаи чизотона ва агар касе ки намекунад депорт мекунанд ва ӯ дигар ягон роҳ барои кушода кардан надорад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, як хизмат дорам, дар аэропорт мемонам. чӣ нависонда? Powerbank, яъне зарядника дар назар дошта бошӣ агар аммо чиза. бале, ҳеҷ чиз ягон мушкилӣ надорад барои бо худтон бурдан. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.